дар қисми ҷанубии Яман таркиши шадид ба амал омад. Бар асари он 12 нафар ҷон бохта, даҳҳо тани дигар ҷароҳат бардоштанд. ҳодиса дар шаҳри Занҷибари музофоти Обиён рух дод. террористон маводи таркандаи худсохтро дар нақлиёти сабукрав пинҳон намуда, сипас онро ба кор дароварданд. эҳтимол шумораи фавтидагон афзоиш ёбад. дар Мексика гурӯҳи махсусе ки ба ҷустуҷӯи афроди бедарак гашта машғуланд, боқимондаи ҷасади 26 нафарро пайдо карданд. ҷасадҳо аз як бинои харобгаштаи штати Сонора пайдо гардида, шахсияти нафарони фавтида муайян карда мешавад. ба иттилои мақомоти маҳаллӣ, эҳтимол ин нафарон аз ҷониби гурӯҳҳои ҷиноӣ ба ҳалокат расонда шуданд. соли гузашта дар миёни 50 шаҳри хатарноктарини дунё, шаҳри Сьюдад Обрегони Мексика мақоми дуввумро ишғол намуд. мақоми аввал ба минтақаи Самораи штати Мичоакан нисбат дода мешавад. дар ҷумҳурии исломии Эрон ҳангоми таҷлили ҷашни анъанавии оташбозии чоршанбеи сурӣ 13 нафар ба ҳалокат расида, 814 каси дигар ҷароҳат бардошт. чоршанбеи сурӣ ҷашни анъанавӣ буда, он дар шаби чоршанбеи ахирӣ пеш аз ҷашни Наврӯз, ки имсол ба 20 март рост меояд, таҷлил карда мешавад. дар ин рӯз мардум гулхан афрӯхта аз болои он меҷаҳанд. солҳои охир истифодаи маводи пиротехникӣ дар миёни ҷавонон маъмул гаштааст. ҳамасола дар натиҷаи истифодаи нодурусти моддаҳои тарфгарӣ даҳон нафар ҷон бохта, садҳо каси дигар захмӣ мешаванд. дар шаҳри Вашингтон, иёлоти муттаҳидаи Амрико, боришоти шадиди барф ба амал омад. дар натиҷаи сард гаштани ҳаво, яхбандӣ ба амал омада, воситаҳои нақлиёт аз ҳаракат боз мондаанд. чунин вазъият дар штати Мэриленд низ мушоҳида гардид. ҳукуматдорон аз сокинон даъват ба амал оварданд, ки безарурат хонаҳои худро тарк накунанд. дар шаҳраки Кохеми лаби Мозели Олмон садҳо ҳазор сайёҳон макони таърихиро аксу наворбардорӣ намуданд, вале қисме аз онҳо гумон ҳам накарданд, ки дар ин ҷо ашёҳои нодири таърихӣ нигоҳ дошта мешавад. аз ҷумла 100 сол қабл дар Олмони ғарбӣ асъоре нигоҳ дошта мешуд, ки барои муомилоти оянда пешбинӣ гардида буд. нафароне, ки аз осорхонаи мазкур дидан намуданд, мегӯянд ашёҳои дохили он таваҷҷӯҳи ҳамаро ба сӯи худ ҷалб менамояд. аз ҷумла дар қуттиҳои махсус асъори аз 10 то 100 марка бо шаклу намудҳои гуногунро мушоҳида карда мумкин аст. зоҳиран ҳамаи асъор ба ҳам шабоҳат доранд, вале баробари аз наздик дидани он тафовут дида мешавад. дизайни асъори мазкурро ҳанӯз махфӣ нигоҳ медоранд. олимон зимни тадқиқот ба ин натиҷа расиданд, ки дар уқёнусҳо нисбат ба ҷонварони зериобӣ, аз ҷумла медуза, ниқобҳои муҳофизатии одамон зиёдтар мебошад. ҳар моҳ дар сайёра беш аз 129 миллиард ниқоб истифода мешавад, ки аксари онҳо якдафаина мебошанд. қайд карда мешавад, ки мубориза бо коронавирус набояд ба муҳити зист зарар расонад. дар соли 2021 2 миллиард ниқоб аз оби уқёнусҳо пайдо гардида, онро ҳамчун ифлосшавии муҳит зист ҳисобидаанд. дар давоми рӯз ниқоб метавонад то 173 000 микропластикро ба об паҳн намояд. ҳангоми ворид шудан ба организми ҳайвоноти баҳрӣ тадриҷан онҳоро ба нобудшавӣ оварда мерасонад. созмони милали муттаҳид Антонио Гутерриш изҳор медорад, ки ҷаҳонро буҳрони озуқа таҳдид мекунад. дар сурати рӯи даст нагирифтани чораҳои зарурӣ садҳо миллион нафар ба фақр рӯбарӯ мешаванд. ба қавли ӯ, вазъи иқтисодии айни ҳол дар кишварҳои камбизоат то рафт мураккаб гашта, сокинон аз нарасидани маводи озуқа азият мекашанд. аз ҷумла дар Судон ҳазорҳо нафар ба кӯчаҳо баромада гирдиҳамоӣ ва намоишҳои эътирозӣ доир карданд. онҳо нисбат ба душвор гаштани шароити зист норозигӣ баён намуданд. чунин ҳолат дар дигар кишварҳои африқоӣ ба назар мерасад. манораи эйфели шаҳри Парижи Франсия 6 метр баландтар шуда, дарозии он ба 330 метр расид. баландии манора баъди насби антеннаи нави радиоӣ дар болои он тағйир ёфт. вазни дастгоҳ тақрибан 350 килограмм буда, он 1 миллион евро арзиш дорад. дастгоҳи мазкур интиқоли мавҷро барои радиои рақамӣ беҳтар карда, таҷҳизоти мавҷуд бударо пурра мекунад. ғайр аз ин, дастгоҳи нав имкон медиҳад, ки барои 12 миллион нафар сокинони шаҳри Париж 30 шабака
шабакаи нави телевизионӣ ва 32 радиоӣ пахш карда шавад. ёдрас мешавем ки барои насби антеннаи мазкур дар болои манора иҷозати шаҳрдории Париж, вазорати фарҳанг ва кормандони полисро ба даст оварданд. барои амалӣ кардани лоиҳа 1 сол лозим омад. пойтахти испания шаҳри мадридро бӯрони регӣ қисман фаро гирифт. офати табиӣ аз самти биёбонии сахара ба ин минтақа омада якбора ба сокинон мушкилиро ба амал овард. айни замон дар шаҳр хокбориш мушоҳида шуда боиси норинҷӣ шудани осмон гардид. мақомот ба сокинон тавсия медиҳад ки ҳангоми ба берун баромадан аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода баранд. дар ҷазираи Сан-Кристобали Галапагоси Эквадор олимон намуди нави сангпуштҳоро пайдо карданд. шумораи онҳо дар ин ҷазира 8000 сарро ташкил медиҳад. чунин сангпуштҳо дар баландкӯҳҳои қисми шимолу шарқии ҷазира зиндагӣ мекунанд. дар оғози асри гузашта ҳангоме ки олимон дар Сан-Кристобал тадқиқот гузаронида буданд, ба баландкӯҳҳо диққати ҷиддӣ надоданд. аз ин лиҳоз ин навъи сангпуштҳо то имрӯз номуайян боқӣ монда буд. дар ҳамвориҳои Сан-Кристобал бошад сангпуштҳои бузургҷусса зиндагӣ мекарданд. олимон иброз медоранд ки чунин сангпуштҳои бузург пурра нобуд шудаанд. коршиносон намунаи ҷавҳари хуни сангпуштҳои нобудгаштаро озмоиш карда ба кадом навъи сангпуштҳо тааллуқ доштани онҳоро муайян мекунанд. дар сурати алоқамандӣ надоштани онҳо ба сангпуштҳои нобудшуда ба ин ҳайвонҳои нодир номи дигар гузошта мешавад.